алло ҳаматона нигаҳбон бошад. меоем ба сари суолҳое ки пеши мананд. якум савол: ман 4 фарзанд дорам. шавҳарам бисёр зино мекунад. акс ва видеоҳо карда бар ман мефиристад. дигар тоқат надорам. ба ман маслиҳат диҳед, чӣ кор кунам? ман як зани муҳоҷирам. бародарони азиз, ин зан суолаш ҳамин аст ки шавҳараш бо занҳои бегона даст ба кори ҳаром мезанад, бо ҳамонҳоро мақсад видео мекунад, сурат мегирад ва бар зани никоҳии худаш равон мекунад ки мақсад бубин. оё бар ман чӣ маслиҳат медиҳӣ? ман бисёр бовар кардем бародарону хоҳарони азиз, офарин мегӯм ба ҳамон занҳое ки дар ин хел корҳои хеле бадбахтона инҳо сабр мекунанд, ки вақте ки даст ба як кори ки дар ӯ ғазаби худо ҳаст, дар ӯ вайроншавии оила ҳаст, бо онҳоро ту мақсад видео мекуниву сурат мекуниву бар занат мақсад равон мекунӣ ки бубин ки яъне ман ба чӣ кор овора ҳастум, ба чӣ корҳо машғул ҳастум. аз ин лиҳоз шояд ин қадар ту мардаки даюсе бошӣ, ин қадар мардаки беномусе бошӣ ки шояд ин суратҳоро ту равон кунӣ ки яъне модоме ки ман ба ин кор ки даст мезанам, ту ҳам ба ҳамин кор даст бизан. маънош ҳамине. оли бисёре аз бародарон мара занг мезананд ки мара занам ҳақорат кард, ҳақоратам кард, падар ма ҳақорат кард, модар ма ҳақорат кард. баъд ман мепурсам, аз пеши худ як бора михел ҳақорат кард ё ягон ҷанҷол кардӣ? Не, мега ҷанҷол кардӣ. баъд дар ҷанҷол ту чӣ гуфтӣ? хай ман мақсад зан ма ҳақорат кам, падарша ҳақорат кам, модарша ҳақорат кам. хай боз ту чира интизорӣ дорӣ? вақте падарша ҳақорат кардӣ, модарша ҳақорат кардӣ, худша ҳақорат кардӣ, аку бояд ваям дар ҷавоб ба ту чизе гӯяд ку? ин дигар ҳозир ин тоқатҳову он сабрҳое ки мақсад шумо модари ӯра, падари ӯра, авлоди ӯра чӣ ҳақоратҳои вазнине мекардину онҳо сабр мекарданд ё чизе намегуфтанд, ҳозира ин занҳое ки ҳастанд дигар тоби ира надоранд. маҷбур мешаванд ки падари тирам, модари тирам, худи тирам ҳақорат кунанд. дар ин ҷа ман занакам гунаҳгор гуфта наметавонам. барои чӣ? барое ки ӯро ба ҳамин ҳолат овардагӣ ту ҳастӣ. чиле ки барои ту модару падарат азиз аст, барои ваям падару модар азизай. якамтар аку ҳамин суханои маро фикр кун, якамтар андеша кун ки мақсад бале охи ман вақте падари вая, модари вая ҳақорат мекунам, ин чӣ маъне дорад? яъне вай падару модар барои ӯ азиз нест? ё бояд ки ҳамин фақат ҳаққи ту аст ки бояд вай ҳақорат куниву вай гӯш кунад тамом? на, ин дигар ин замонҳо гузашт. дигар ин тоқатҳо бародари азиз аз байн рафт. бар ҳамин хоҳе ки агар зан ҳақоратат накуна, хоҳе ки падару модари тирам ҳақорат накуна, зиндагӣ ба ин шакл намешавад.
ана ҳамин ира ку мардам гуфта намешавад, як номард аст, як одами бигем хеле ва хеле одами паст аст ки кирдорҳои зишти худта ба занат равон мекунӣ. ва ҳамин хоҳари азиз, ту метавонӣ ки ин расмҳоро ҳамо падарашда модарашда ирсол ку, наздикошда нишон бите ки ина фарзанди шумо мақсад ба чӣ корҳо машғулай. ва ту ҳақ дорӣ хоҳари азиз ки агар имконияте дошта бошӣ ки бе ин зиндагӣ гузаронӣ, бо ин хел инсони бисёр бигем олудаи ин бадбахтиҳо зиндагӣ накунӣ, ҳам ҳақ дорӣ, ин ҳаққа дорӣ. лекин агар ба шарти ҳамин одам баъди ин агар тавба куна ва бигар мақсад ман тамому дигар, хай бахшиданашдам ҳақ дорӣ. лекин ҳатман ин суратҳоро бурда модарашда падарашда ҳамон апаву хоҳару наздикову рафиқову касе бошад, шумо ҳамонода нишон диҳед ки ина мисол чизе ки барои ман равон мекунад. паго агар яке зиндагитон вайронам ки шавад, онҳо мақсад дар рости ту гумони бад пайдо накунанд. алло сабр тиҳад хоҳари азиз.